ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. Салом, забономӯзони арҷуманд. дарси 20 аст аз силсила дарсҳои арабӣ барои навомӯзон. алифбои забони арабӣ ҳарфи ғ. ғ дар алоҳидагӣ, ғ дар аввал, ғ дар мобайн, ғ дар охир, яъне охири калима. аввалу мобайну охири калима. ғазалун, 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 ғазалун оҳу ё ғизол. ғирбанун, ғирбанун, ғирбанун. албатта ин калима яъне шакли ҷамъи калимаи ғуроб аст. ғуроб гуфта зоғро мегӯем. зоғ. ғуснун, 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 ғуснун яъне навдаи дарахт ё шохаи дарахт. шоха, навда. дар инҷа шакли танҳо ва шакли ҷамъи калимаҳоро гуфта мегузарем. ғазалун ҷамъаш ғизлатун ва ғизланун. ғизлатун ва ғизланун. ғурабун, ғурабун ҷамъаш ағрубун ва ғурбун ва ғирбанун ва агрибатун. яъне бори дигар агар такрор ҳам шавад маъзарати зиёд. дар дарсҳои гузашта гуфта гузашта будем ки дар забони арабӣ баъзе калимаҳои забони арабӣ зиёда аз 2-3 шакли ҷамъ дорад. калимаи ғуроб аз зимни ҳамон калимаҳост. барои мо донистани яке аз инҳо кифоягӣ мекунад. масалан ғирбанун шакле ки дар инҷо омадааст. ғирбанун шакли ҷамъи калима аст. дигар барои мо шарт нест ки ҳар як ин калимаро яъне ағрубун, ғурбун, агрибатун ҳама инро ҳифз кунем ё дар хотир дошта бошем. кифоя аст ки яке аз ин калимаҳоро дар хотир дошта бошем. ғуснун, ғуснун, ғуснун ҷамъаш ғусунун, ғусунун ваағсанун ва ғиснатун ва ғиснатун. ғуснун ҷамъаш ғусунун кифоягӣ мекунад ёағсонун ё ғиснатун. аз ҳамин се калима як калимаашро дар хотир дошта бошед. хуб, дар инҷа тарзи хондани калимаҳо ба ҳарфҳои кирилликӣ ё ба забони тоҷикӣ баён шудааст. метавонед аз инҷо низ истифода намоед. ин буд дарси 20. то дарси навбатӣ. худо ҳофиз.